Салом алейкум, бачаҳо. Москва. Покровская. Ҳам площадка диден? Ҳам площадка холи. Ҳечи нест ё. Ҳам ҳозир дани время найраҳоша соз кардиян. Ҷода бояд посёлкаи нав шавад. Ҳам площадка холи дидистем? Ҳам площадка холи. Бояд я посёлкаи нав шавад. Уже як сол баъд худо хоҳад мебинӣ ки ҷа ҳамаш хонавор шудиян. Неҷа уже стройка рафтистай, ина бардоштисиян деволжуша блок қатӣ. Азмаш мода нишон метам, нигоҳ кунем. 2 сол 3 сол баъд инами хонавора дидистен? Ҳанамуҷам ҳамаш инам хелиб инам ҷо буридо. Инам хепер. Ҳозир нигоҳ кунем чӣ қиши. Уже мобайни ҳамин 2 сол 3 сол да. Ҳамиҷам худо хоҳад нигоҳ мекунӣ баъди 2 сол 3 сол ранг инам ҷо бурӣ мешавад. Имрӯз рӯзи ден строителия. Имрӯз рӯзи ҳеч кор накардестай, ҳама одихтай. Мо омадем як нигоҳ кунем гуфтем стройкора. Неҷа да шиносо кор мекунанд. Инҷа ҳозир бояд пай кунанд. Имрӯз одихта, имрӯз кор нест. Мо просто як тамошо омадем. Инам Москва да инам хеле стройка меравад. Инам хонавора уже якум этажа бардоштем. Духликати. Инам дигарисам. Наҷа май блокош овардиам, фундаментша кардагиам. Уже бояд блокошам сар кунам деволша.